салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардори азиз, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Имрӯз бениҳоят маълумотои хуба шумо дастрас мекунед аз канали Ройгон Авиа. ба кадом хотир мегӯям видеоро то охирша тамошо кунед. Бардори азиз, тури 3 сол мешавад ки шумо мебинед, мешиносед, ман худам нишон медиҳам, хо автобус боша, хо мошини сабукрав боша, хо самолёт боша, хо аэропорто боша, шумо манро мебинед, мешиносед, бисёриҳо дужа медонед ки каса дар ки ҷоа. дар ҳақиқат бардорон азиз, ман дар ҳамин мардуми худмон ҳайрон мешавам як чизда ки ва аллакай уже як бор дубор не якчанд маротиба шид баъзеҳо менависанд комментариёда ва баъзеҳо вақте ки ба касара мебиёянд харидори билет мекунанд ва шояд сер бошанд, пур бошанд, пулдор бошанд ва дар ҳамин ҳолат мегӯянд ки бародарҷон ҳамин касата мешавад ки калон кунӣ, ягон ҷои дига да бигирӣ, ягон здани қимат да бигирӣ ки бояд арендаш 100-200 ҳазор боша. Бародаро, ман ба кадом хотир ҳаракат кардам котелники да ҷои арзон, арендаш арзон боша ки то ки билетои шумо арзон харидорӣ кунед, дастрас кунед билетои арзон, хо автобус боша, хо мошини сабукрав боша, хо самолёт боша, фарқе надора. вақте ки шумо муроҷиат мекунед ба канали Ройгон Авиа, ба ҳадди имкон ман ҳамиқа ҳаракат кардам, кӯшиш кардам ки шуморо билетои ба нархи арзон дастрас кунед. Бародаро, вақте ки мебиёед харидорӣ мекунед билет, шумо қатъиман дар инҷа зиндагӣ намекунед ки хона меред дар ин каса. фарқиш чи шумо да ки калонай, майдаҳай ва ин авиакаса якчанд бехонаро соҳиби хона кардагия, якчанд сағирапарвара ин каса. дастгириро фаромӯш накунед, классои худтонро дариқ надоред. фаромӯш накунед ки ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад. автовокзали котелника автобус ва ба нархи 5000 Ташкентай ва 7000 то граница Хуҷанда Ойбек мерава автобусо пересадка қатъӣ ва инчунин мошинои сабукрав ҳастанд, таксиҳо эконом, комфорт, бизнес, нархошам аз 8000, 10000 то 12000, баланд то 12000 мошинои сабукрав ҳастанд. ва билетои самолёта чӣ хеле ки худтон медонем, бародаро, билетои самолёт айни ҳол аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон як нарх қариб шидагиаст. аз Федератсияи Россия 17, 18, 19 то 25000 ҳастанд ва аз Тоҷикистон ки боша бисёриҳо аэропорти Жуковский мегӯянд. аэропорти Жуковский ҳамаи аэропортҳо яхе шидагиаст. бародаро, ин дурӯғае ки аэропорти Внуково бисёр меқапанд, аэропорти Шереметова да мегардонанд. аз Жуковский ки боша аз Жуковский тез шумо мебироед ва билетои аэропорти Жуковский бениҳоят қимат шидагиаст. ба ҳамин сабаб ки бисёриҳо фақат Жуковский мепурсанд. Не бародаро, дар Жуковский нафарое ки дар ҳақиқат документ патент кардагин, патентотонро супордагин ва рафтагин отпуск, истироҳат карден, мебиёед шумо бидан нафарое ки занг задан аз дохили аэропорт ва гап задан ки соати 10 саҳар фуромадан дар аэропорт Жуковский ва то бегаҳ проверкашон кардан, допрос дабидан ва баъзеҳош гузаштан ва баъзеҳоша гардондан. нафарое ки ҷанг кардагин, нафаре ки соли 2003 ҷанг кардагӣ буд ва судимистӣ дошт, гардонданаш. аэропорти Жуковский то бегаҳ допрос дабуд ва гардонданаш. ҳолатое ки вақте документои шумо тоза ва метавонанд ки шуморо бигардонанд, ба ҳамин хотир шумо штрафҳои просрочен кардагин, ягон вақт шумо ҷанг кардагин, вақте ки делатон кардагӣ бошанд ҳамин чизҳо ки биромад ва дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо бигардонанд ва телефонода бисёр чизое ки ғайри инсонӣ тамошо мекунед ва дар историётон мебирояд. дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо бигардонанд. вақте ки шуморо ба забони русӣ савол метавонанд ва шумо ҷавоб гардонда наметавонед, дар ин ҳолат метавонанд шуморо бигардонанд. ва бисёриҳоам занг мезанам, мегӯянд ки регистратсия кардагиам агар бирам як моҳ пас омада метавонам ё ки не. бародарои азиз, айни ҳол ягон инсон шуморо гарантӣ дода наметавонад ки шумо ай тараф мерен, ай тараф биёен, гузашта метавонен ё ки не. ҳақиқатиш ҳамие ки шумо рисковат мекунед. бениҳоят зиёд занг мезанам ҳамон нафаре ки ака ман ҳозир билет бигирем бирам баъд як моҳ пас омада метавонам. бародар, манам ранги шумо инсонам. бениҳоят зиёд занг мезанед, вақти дигарҳоро мегиред ва нафарое ки харидори билет карданиям ва ба саволҳои шумо ман чӣ гуфта метавонам? ман шуморо метавонам гуфта ки рафтен, агар шумо зарурат надошта бошед, хубтарш ки 3 моҳ 10 рӯз бестем, баъд биёед.
ва нафарое ки шумо патент кардагин, патентотон уже споридагин, баъд мерем бо вақтиш ҳаст, шумо метавонед ки биёед нишон битен, гап занед, шуморо допрос намегирам, яъне ҳама саволота ҷавоб медем, метавонед ки яъне дохили Федератсияи Россия шавед. Хубтараш ки нафарое ки шумо мушкилӣ доред дар ҳамон Тоҷикистон ҷойи кор биёвед ва кор кунед, хубтарай чем қарз кардан, расход кардан, омадан бо гашта рафтана. Хубтараш ки ҳамонҷо соҳиби яъне ҷойи кор шавен ва 3 моҳ 4 моҳ кор кунед, документотон яъне паспортотонро проверка кунед, баъд сафар кунед. ва аэропорту бо як бори дига такрор мекунем ки фарқе надора. Внуково, Домодедово ва Шеремет ва Жуковский ҳамаш як хел проверка кардесай. қариб 1 сутка яъне бисёриҳо дар допросан, дар проверкан ва баъзеҳое ки ҳастанд ки бедокументам гузаштанд. ин маъноева надорад ки баъзеҳо буданд ки занг задан гуфтанд мо документ накардагӣ будем, не ки омадем гузаштем. ин маъноева дорад ки вай документ накарда буд, но ягон кори ғайриқонунӣ накарда буд, ягон ҷангда иштирок накарда буд, ягон дуздиву ягон ғоратгарӣ накарда буд, қатъи ягон кас милисиҳо дар мисол ҷанг шапошап шидагӣ набуд ва қатъи корхонаҳо мисол ҷангро азбор кардагӣ набуд. ва дар ин ҳолат мисол вақте ки даниётон тоза мебирояд, шумо метавонед ки дохили Федератсияи Россия шавед. ва нафарое ки шумо шаҳрвандии Россияро доред ва загранпаспорти Федератсияи Россияро надоред, ба самолёт шуморо яъне мегардонанд ва штрафтон мекунанд, билетотон мисол месӯзанд. Мақсад мо шуморо метавонем ки ба мошини сабукрав равон кунем ба Тоҷикистон. мошини сабукрав сар мешавад 8000 то 12000 ва инчунин метавонем ки ба автобус равон кунем. то Ташкента метавонем равон кунем, то Чимкенти Қазоқистона метавонем равон кунем, то Хуҷанд яъне Оибека метавонем равон кунем. прямой рейс буд, прямой рейс Хуҷанд рафт бардаро. нафарое ки шароит надорен, шумо метавонед ба автобус сафар кунед. маъноева надорад ки яъне ман шуморо ягон тута мисол маҷбур мекунам ки биед ба автобус сафар кунед, ё ин ки ба мошини сабукрав. шароит дошта бошем, билетҳои самолёт ба нархи дастрас менависем ва шароит надошта бошем, нафарое ки яъне ба мушкилот дучор шудаганд, метавонем муроҷиат кунед, занг занем, мошини сабукравда сафар кунед, автобусода сафар кунед. ва нафарое ки документ надорен, раҳда автобусда шумо аз 3 то 5000 яъне дар кисатон бигирен страховка. не ки шумо мебирем мисол ман да метем, ман билети шуморо менависам, метиём, яъне мешинед ва раҳда мисол муомила мекунед. шофир қатъи гап мезанад бо шутоби дастгиритон кунад, но постода мисол кадомеш ки суд мегирад, суд меспорен. бо баъзе вақтҳо мешавад ки манам намекунанд. хеле ҳолатошам шиданаш мумкин аст. дастгира фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариқ надорен, подписатсия кунед, рақамҳои болои экранро ки мебинед метавонед занг занед, муроҷиат кунед. нафарое ки билети самолёт дар кораи шумо да ва нафарое ки билети автобус ва инчунин мошини сабукрав. худоҳофиз. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники.